метавонанд ба ҷои кор умед банданд барои кору фаъолият кардан бе патент. Пасттарин одаманд дар назди мо. ширкати дорувории шифо бахшида ба моҳи шарифи рамазон тахфиф эълон кардааст. Эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва инчунин доруҳо барои гардиши хунро хуб кардан ва дарди дилро нес кардан, доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар. Ширкати бародарони тоҷик дар хизмати шумо мебошанд. ҳатман аз номи канали юристиҷа муроҷиат кунед. 20% тахфиф дорад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷа, барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод ҳастед. Тамошобинони азиз, ба маълумоти шумо як ахбороти нав мерасонам ва дар идомаи барнома саволотона мехонам, ҷавоб мегардонам. Видеоро бо диққат тамошо кунед. Вазорати меҳнат гуфт, муҳоҷирони баргашта ба ватанро чӣ интизор аст? Яъне ки Вазорати меҳнат ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон оиди муҳоҷироне ки аз Россия ба Тоҷикистон бармегарданд гуфт, тоҷиконе ки дар хориҷ кору фаъолият доранд дар сурати ба таври иҷборӣ ба ватан баргаштан бешуғл нахоҳад монд. Муҳоҷироне ки ба Тоҷикистон бармегарданд метавонанд ба ҷои кор умед банданд. Дар ин бора муовини вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон Нурулло Маҳмадуллозода дар суҳбат қайд намуд. Ба гуфтаи ӯ, дар кишвар барномаи давлатии пуштибонӣ аз шаҳрвандоне ки тоза аз дигар кишварҳо бармегарданд амал мекунад. Онҳо бо кӯмакҳои бахши ҳифзи иҷтимоӣ таъмин шуда, ҳамчунин барои гирифтани маълумоти касбӣ ё такмили ихтисос ба онҳо кӯмак расонида мешавад. Баъд аз он дар ин қаламрави ҷумҳурӣ бо кор таъмин карда мешаванд. Илова бар ин ба чунин шаҳрвандон қарзҳои имтиёзнок низ дода мешавад. Фикр мекунам ки аз хондани нусха аллакай хитон фаҳмиден гап сари чӣ мерава ва ба саволотон ҷавоб мегардонам. Бо диққат тамошо кунен то ба саволотон ҷавоб бигирем. Саъдулло Юсуфзода нависондай: акама да дига шаҳри Россия студенти Москва коркунӣ бурам биқапан депорт мекунанд ё ки не ҷавоб де. Яъне бо қарори президенти Федератсияи Россия аллакай қариб 1 сол мешава ки ба студентҳо иҷозат додагӣ ҳастанд барои кору фаъолият кардан бе патент баъди соатҳои дарсӣ. Ҳалоков нависондай: ҳей узбак, шаҳри Перм нависохӣ, дар Россия нависти главни. Перм Россия нестай охи тупой. Ма чӣ бугумам, хеле тибори одамаку намедонам дига. Шералиев нависондай: акасозӣ ма омада ба номи тағам ному насабамро карда ба Россия бурам. Баъд паспорт гирифта мешавад, ҷавоб тенака. Фақат интизорем. Чанқа менависам, ҷавоб нест. Тағам гражданини Россия. Дар ҳоле ки тағоитра фарзандхонӣ кина қонунӣ ва ба номаш бигзарӣ бо тариқи фарзандхонӣ, бале мешава бародар. Сухани ҳақ нависонда: як вилоят гуфти, полни нақшаша дар солдат пир кадне ки кадом вилоят нагуфти. Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Амир Сетаҳаф нависонда: соф саволои беақлӣ метаҳанд. Ин саволои беақлӣ нест, бародари азиз. Касе ки савол метиҳад, значи дар бораи ҳамун саволи худаш маълумот надорад ва мехоҳад ки маълумот пайдо кунад. Бекмиродов нависонда: салом алейкум, акай Сорбон патент буд шава, баъди 3 моҳ регистратсия қатӣ бигарди рафтанда депорт мекунанд ё ки не? Акай илтимос ҷавоб де. Бале бародари азиз, вақте ки дар мигратсиони карта шумо работа нависондагиен, ҳақ ва ҳуқуқ надорен ки бе патент бигарден. Май лаф нависонда: намефаҳмидагиҳо шаҳи чӣ нагӯ Сорбон брат, ҳар як хабарои ту хубай. Ҳазор раҳмати калом бародари азиз, зиндаву сарбаланд бошӣ. Илҳом Пулодов нависонда: ака дар Россия чанд штрафкунӣ депорт мекунанд илтимос. Дар Федератсияи Россия шаҳрванди хориҷӣ дар ҳоле ки зиёда аз 2 административни правонарушенӣ мекунад, аллакай номаш ба рӯйхати касое дохил мешава ки депорт мешаванд. Бузург Абдуллоев нависонда: акай Сорбон як саволот бутам, ҳами патента чанд рӯз наспорӣ ки месӯза? Зиёда ай 3 рӯз, агар патента наспорӣ пурша аннулировад мешава. Абдуллоев Талабшо нависонда: салом алейкум, акай Сорбон регистратсияи мо тамом шуда. Ман мехоҳам Қазоқистон кор авам. Мора мемонда бошам бигзарем границаи Россияро ба мошин равем, агар намемонанд, барое ки Федератсияи Россия ҳозирашда кушода кардагӣ нестай границаша бо Қазоқистон. Дар моҳҳои оянда границаи Россия бо Қазоқистон кушода мешавад ва аз Қазоқистон ба Узбекистон ва аз Узбекистон ба Тоҷикистон. Яъне ки рӯзҳои наздик, моҳҳои наздик бо тариқи мошин аз Тоҷикистон ба Россия рафтан сар мешавад.
Борис нависондай: ба праваи тоҷикӣ таксӣ зада мешавад. Ба праваи тоҷикӣ дар Россия таксӣ кор кардан мумкин нест. Касе ки таксӣ кор кардан мехоҳад, бояд ки праваи российскӣ дошта бошад. Бобохонов нависондай: акай Сорбон видваренера чӣ хел ҳуй карда шавад? Ягон роҳш ҳаст. Аз рӯзе ки судя решения мебурора ва постановлениеро шумо мегирен, то муддати 10 рӯза ҳақ доред ки аз сари нав обжаловатса кунед ва видварениятона кушода кунед. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи худмона ҷамъбаст мекунем. Ҳазор раҳмати калон касое ки моро тамошо мекунанд, дастгирӣ мекунанд, аз ҳаматон миннатдорам. Морам кӯшиш мекунем ки рӯз то рӯз хабарҳои нав, барномаҳои нав пешниҳоди шумо гардонидан бигирем ва у касое ки гапҳои қабеҳ менависонанд, таваккалшон ба Худо. Ӯ як одами паст, як одами бемафкураву як пасттарин одаманд дар назди мо. Ба ҳамин хотир ӯро аҳамият наметиҳем. Дар канали ма ҳатман обуна бишен то барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.